ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳаравақта Рамазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ВАЗ 2101 саркардагӣ то Mercedes-Benz E-Classe. мошинҳои шумоам мекофтед, надеюс фикр мекунам ки дар ҳамин ҷамъ ҳастед. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 157 сомонӣ. дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видео лайка бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Kia Sorento, ки соли бароишаш 2019 мебошад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём моторш 2.0 литрай, сӯзишвориш бензинай, коробка передач автоматикай. нархаш 159 000 сомонӣ мебошад. пробегаш 9400 километр аст. кузаш седан аст, рангаш сиёҳ мебошад. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, документош то охири сола мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дуюм Toyota Corolla соли бароишаш 2009 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём моторш 2.4 литрай ки сӯзишвориш бензинай, коробка передач автоматикай. нархаш 95 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан аст. мошин ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. американка аст, срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтан сум дар кор шуда. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сеюм Шкода Суперб соли бароишаш 2009 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ёвон. объём моторш 1.8 литрай, сӯзишвориш бензинай, коробка передач автоматикай. нархаш 80 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш отличное. агар харидори конкрет набошед, срочно фурӯхта мешавад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, чорум BMW Тройка соли бароишаш 1994 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. объём моторш 2 литр мебошад ки сӯзишвориш бензинай, коробка передач автоматикай. нархаш 20 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан аст. мошин срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтан ба Россия бародар меравад, барои ҳамин мефурӯшанша. то ҳамин вақта ягон дард баровардагӣ неста. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум Hyundai Solaris соли бароишаш 2014 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём моторш 1.6 литрай, сӯзишвориш бензин, газай, коробка передач механикай. нархаш 105 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошин ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. мултирул дорад, климат контрол мебошад, 4 баллони нав дорад. боз документош 1 сола мебошад, нав кардагия. айни ҳол дар такси сомон такси кор кадестай. шаҳрнома бастагия то 2023. агар харидори конкрет набошед, боз савдо карда мешавад дар пеши мошин. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, шашум Иран Саманта соли бароишаш 2008 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём моторш 1.8 литрай, сӯзишвориш бензин, газай,
коробка передач механика нархаш 15500 сомонӣ мебошад. мошин рангаш сафед аст, кузаш седан аст. мошин ҳамаи ҷош 100% ягон дард надорад. айнол кардагӣ агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳафтум, Kia Rio соли барояш 2014 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. авиомоториш 1.4 литраи ки сӯзишвориш бензинай. коробка передач автоматикай. нархаш 68000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошин растамоша кардагӣ нест ҳолӣ. мошина як ҳафта шид ай Москва оварданаша ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, боз чахчах мекунем гуфтагиай. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳаштум, ВАЗ-2107 соли барояш 2002 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. авиомоториш 1.5 литраи сӯзишвориш бензинай. коробка передачаш механика мебошад. нархаш 8500 сомонӣ. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нав краскаш кардагиан, ягон камбудӣ надорад. мошин хубе. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, нӯҳум, ВАЗ-21099 соли барояш 1997 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. авиомоториш 1.5 литраи сӯзишвориш бензин газай. коробка передач механика мебошад. нархаш 15000 сомонияй. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошин ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. состояниш тенҷибадай. танҳо дар хуҷанд гаштагӣ тамом. мошина техосмотрш то 2020 мебошад. сурокаш шинош навай. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, даҳум, ВАЗ-2112 соли барояш 2015 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар фархор. авиомоториш 0.7 литр мебошад ки сӯзишвориш бензин газай. коробка передач механикай. нархаш 14000 сомонӣ мебошад. мошин рангаш серебриси мебошад, кузаш хачибек. мошин ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. состояниш отличное. салониш кожнӣ мебошад. 4 баллони нави дигар дорад. аккумуляториш нав мебошад. ҳуҷҷатошам навай. дарош, капот, багажиш электропакета. дар 100 километр 7 литр мехӯрад. агар харидори конкрет набошад, занг зана. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 11, Daewoo Matiz соли барояш 1999 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Москва. авиомоториш 1.0 литраи ки сӯзишвориш бензин газай. коробка передач механика. нархаш 15000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст. мошин дар ҳолати нормалӣ қарор дорад. танҳо техосмотр надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 12, ВАЗ-2115 соли барояш 2004 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри душанбе. авиомоториш 1.5 литраи сӯзишвориш бензинай. коробка передач механика. нархаш 16000 сомонӣ мебошад. рангаш серебрисияй, кузаш седан мебошад. мошин состояниш нормал ниай. документош 1 сола мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз,
13 ваз 2101 соли барояшаш 1978 мебошад ки дар ҳолати нормал қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Абио мотораш 1.6 литрай. сӯзишвориши бензин газай. Коробка передач механикай. нархаш 3500 сомонӣ мебошад. ранги мошин сирх аст. кузаш седан мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллони нав дорад. аккумулятор надорад. документош тамом шидагиай. мотораш 03 мебошад. агар харидори конкрет набошед дар ҳамин номеро занг занед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 14 Volkswagen Pasta соли барояшаш 2009 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. абио мотораш 1.8 литрае ки сӯзишвориши бензинай. коробка передачи автоматикай. нархаш 110 000 сомонӣ мебошад ки пробегаш 140 000 километр аст. ранги мошин сервисияй. кузаш седан мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. состояниш отличное. алиш мешавад ба хона. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 15 ваз 2107 соли барояшаш 1988 мебошад ки дар ҳолати нормал қарор дорад дар хуҷанд. абио мотораш 1.6 литрай. сӯзишвориш бензин газай. коробка передачи механикай. нархаш 10 000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сафед аст. кузаш седан. мошин находу аст. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 16 Opel Hatchback соли барояшаш 1993 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Абдураҳмони Ҷомӣ. абио мотораш 1.8 литрай. сӯзишвориши бензин газай. коробка передачи механикай. нархаш 17 000 сомонӣ мебошад ки рангаш сирх аст. кузаш Hatchback. мошин ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 17 Mercedes-Benz E-Class соли барояшаш 2008 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. абио мотораш 3.5 литрай. сӯзишвориши бензинай. коробка передачи автоматикай. нархаш 125 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст. кузаш седан аст. салонаш кожа. мошин ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед.